Ассалому алайкум, бо шумо Маъмурҷон Субҳанов аз канали Маъмур. Имрӯз якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ вилояти Хатлон. Дар ин видео сёмка кардем ғунаҷино говои ширте, говои гусаладор, ғунаҷинои буғуз ҳамаи намудӣ моли мода ҳаст. Видеоро тамошо кунем. Маъқул боша лайк, агар шумо дар канали мо меҳмон бошед ҳатман подписатсия кунед. Рафтем. Уна гови ширдор сар кардем говҳора. Дуюм гусалаш фунаҷин сар бига 3 литр шир 9000 бу савдо мешавад. бузург 6500 нарх кадай мана додагиш нест. На гови ширдори навбати сеюм гусалаш буқача сар бига 3-4 литр шир нарша гавзан 10 та бозор чанд кад? бозор 7.5 то 8000 нарх кадеста. Ана гови ширдори навбати сеюм гусалаш буқачаи ғунаҷина буқача 8 литр шир саҳар бега мана саҳар бега 8 литр шир 15000 бо савдо мешавад. бозор 13000 нарх кадай додагиш нест. Уна гови гусаладори навбати дуюм гусалаш дуюм гусалаш буқача 5-6 литр шир саҳар бега нархша гавзанака нархш 10000 бо савдо мешавад. бозор то чанд қарака? бозор то 9000 нарх кадай додагиш нест. Мана якта гови гусаладор, якта гови тоқа. Нархоша гавзан шуно? 10 буте биги. Ҳам иша чи? Иша 6 буте биги бахуба. Ҷои пулгиришам бозор чанд кад? Бозор 52. Ҳамира иша 4 чанд моҳ кад? буғуз. 4 моҳ буғуза? Иш 4 моҳ буғуз будай? 6000 савдо меша. Ира чанд кад гуфти? 7500 кад. 7500 бозор нарх кадай оча бачара. Ғунаҷина буқачаи? Ғунаҷина. Ғунаҷина бачаш. Шир дора o'zi шир. Чанд qa? 2 литр шир 7500 бозор нарх кадай дагиш нест. Мана гови буғузам бига мешава, қисирам бига 3 моҳа буғуз будай. Бо аниқ наша намедонам мега 5500 гуфтеста бу савдо мешавад. бозор 48 нарх кадай додагиш нест. Мана 3 моҳ буғуз агар қапидагӣ боша. Мана дута ғунаҷини қисир наиш 5500 бо савдо мешавад. Чанд кад бозор? 48-49 бозор нарх кадай додагиш нест. Иша чи? Чанд? 41-42 иша нарх кадай. Уна ҳар душам ғунаҷини қисир. Уна ғунаҷинои қисир унаи зард 37 иш 4000. Салому алайкум. Ака яхшимис. Иша калонша 4000 кадага иша 37 кадага бозор додагиш нест. Мана буқачаи ёш як буқача як ғунаҷин ози ғунаҷишам нишон метам. иш 5500 бо савдо мешавад. бозор 46 нарх кадай додагиш нест. наиш 4500 бо савдо мешавад. бозор 38-37 нарх кадеста. иш ғунаҷинака ғунаҷинаки ёш 3000 гуфтеста 3000 гуфтеста бо савдо мешавад. бозор 2.5-2.6 нарх кадеста додагиш нест. На дута ғунаҷини ёш ғунаҷин гусала наиш калонша 3000 кадеста бо додагиш нест. Мана иша 29 кадеста додагиш нест. ҳар душам ғунаҷини ёш. Гусалаи Карпат
3800 bu savdo meshava. Bozor 33-34 kadesta. 33-34 bozor narxida. Chamuhay примерно 5 мah 6 mah gusalacha gunaji. Na gunajini yosh 9 mah gunajin. Neçe dediniz? 38 3800 bu savdo meshava. Neç qildi bozor? Bozor neç qildi? Bozor 34,5 bozor narx qilgan. 3450 so'm bozor narxida dodagi ish ne'z. Mana gunaji. Mana seta gunajini yosh qisir, har sesham qisira yosh. Chorni mazori bu savdo meshava. Bozor 37-38 narxida say dodagi ish ne'z. Har sesham qisir. Har sesham gusala. Gunajina. Na gunajini yosh gusala. 26 bu savdo meshava, bozor 23 narxida. İşaçı? İşe sivide megan savdo. İş sivide bu savdo meshava. Chand qad bozor? Bozor 27 bozor narxida dodagi ish ne'z. Mana bu qacha yosh gusala bu qacha 45 ha? Bekle mikro. O aka. Çıkamayacak. O'z 45 guftena? 35 34. 45 xton guftesdan ham Ha xolos. çok. 4000 guftesa 35 34 narxida bozor. Mana. Nabdutta buqay yosh. Примерно 1 sola buqacha. 53 dana? 53000 5300 bu savdo meshava, bozor to 48 ta narxida mana dodagi ish ne'z. Mana. Qayerda mollari bu? Nechinchi nasos? Moli Garauti Seyum nasos mana. Qay sredniy ish 65, ish 62. Nech qildi shuni? Isha 5 nimkada, ish maydash. Bunisini qancha qildi? Necha 6000 narxida. Ish примерно 1 sola va ish 2 sola.